ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахшта ҷ. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. нархи хонаҳои имрӯзаи мо сар мешавад аз 64 000 сомонӣ ки аз территорияи Душанбе, хонаи арзон ки тайёр аз территорияи Душанбе ва аста якхонага квартираи кушод ремонтҳои замонави кади аз Душанбе аз территорияи Калхози Россия бо нархи 150 000 сомонӣ. боз хонаи 165 000 сомона аз территорияи Ҳисор ва аз шаҳри Душанбе бо дигар хонаҳои замонавӣ ҳастанд. боз аз шаҳри Бохтар хонаҳои беҳтарин нав ҳастанд. хонаҳои фурӯшӣ аз ноҳияи Панҷ ва аз дигар территория ки бо нархҳои арзон. бо ҳаттаги аппарати пеноблок бурорӣ ҳам ҳастанд ки вай ҳам арзон аст бо ҳастанд парникҳои фурӯшӣ. дӯстони азиз, навора то охираш тамошо кунед ва навора полисияш кунед. курс бошад 1000 баробар аст ба 164 сомонӣ. навора сар мекунед, марамат рафтем. дӯстони азиз, пешаи навора сар кунед, якта аппарати фурӯшӣ аст ки аппарати пеноблок мебаровардагӣ ки сайсениш пачкай. қолабош 24тага аст ки дута 24тага қолаб аст ки 48 там мешавад. сайсени аппарат нав аст. ай нархидаш мега арзон метием мега срочно пул дар курай. нархаш мега 25 000 сомонӣ аст бадром бо арзонтар ам мешавад ва қарор дорад дар ноҳияи Қубодиён. ин ҳамин рақамҳои расеса пазитияни кор мекунад ва дар рақамҳошон WhatsApp пайваст доранд. аппарати пеноблок мебаровардаги ду намуд қолаб дорад ки 24тага дута аст 48 қолаб мешавад, 48 дона мебаровад. нархи чихе 25 та бо арзонтар мешавад. дар ноҳияи Қубодиён рақамҳошон расия аст кор мекунад. айни ҳамин хеле сезони ҳамин чиз аст барои намедонем ки барои фурӯхтан мекунем, барои бизнес ё ки барои ягон хитонда. марамат дигар маълумот чакред, нархш бениҳоят арзон. аппарати пеноблок мебаровардаги айдаст натиен. дӯстони азиз, якам эълони имрӯзаи мо аст парникҳои фурӯшӣ. салому алейкум бародаро, парникҳои фурӯшӣ. се та парник фурӯшӣ дарка кардагиай 35 метр дарозишай, 8 метр памишай ко алматру турба қатияй. алматру 16 ва 14 ҳай 10000 сомонаш мегем бо савдо мешава. 35 ба 8 ҳай 19 та арка рафтагиай як ташта. боз мерем димша камера мекунем. ин мехе 35 метр рафтагиай алматру 16 союз ағав сиштуай. ин дим парник шайдиш. шан турбои союзай се тараф турбои 50 ҳай барош болош дан турба рафтагиай поёшан турбай. баъд профили 50 ба 25 ба фикрам 35 ба 12 ҳай. ишта ҳамаш турба ҳай. шахмат сим кашидагиай болош да. иш 20000 сомонай бо харидор ани бошам муомила дора. ин хе парникои калон шу фотошка дар ҳамаи чиш. уяй. мерем оз дигарша камера мекунем. гирду ба гирдаш пони турба кардагиай ҷое ки помидор мебанди диққат килонка дорад. ҷое помидор мебастагишани турба дорад. поёнашан турбаи ҳафрия турба кардагиай барои бақат чиданаш. инаш сеюм парник ҳай. иш ҳама алматур қати фирма кардагиай алматур 16 ҳама тарафаш. алматур ғавс шу. ҳай лавлаш турба мобайдан турба ҳай оз дармаша мебинем. ишани 15 тамхил фирма рафтагиай 35 ба 12 ҳай. ишан 20000 сомонай бо харидор ани бошам муомила мешавад. се тараф фурӯшка дорад, та се та тараф се та. хеле калон шуай турба ишани. инҷа бо як качайкаи фурӯши ниган ҳастай 150 сомон. бушкаи 200 литра барои дору барои будринг 200 сомон 200 литра. инҷа вагони 6 ба 3 фурӯши дига дорем. 6 дарозиш 3 памишай. оз медурем дармаша камера мекунем. пухни шаделниай. дронаш зиндагӣ мекунӣ дронашда хеле материал кашидаги шу 12000 сомонай бо муомила дора. инҷа қафои вагонай се треза дора тангинан фурӯшиай. маъқул боша муомила мешавад 16000 сомониш тангин. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Бохта, шаҳри Қурғонтепа, дар Ламанос, дӯстон дар кӯчаи Куканов. номи ҳозираш кӯчаи Куканов, номи пешина Ламанос. хонаи 68 ҷои беҳтарина. хеле Ламанос ҳама медонад. мисол шаҳри Бохтар сентр дагӯем наздикии бозори Шариф, бозори Фаровон, вокзал, обшим, бозори Нихиама дар наздикии шаҳр Ламанос. 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 8 дар хона кардагиай бардуи назид ки ремонтҳои замонави бо сифатина видеошам ҳастай. об свет позитсия наста об ба дуруни хона мегзарад. якта калидори дароз, сета долон, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, дута баня, обшим бо 2 сотиқи дигар барои ягон чизи коридан дорад. яъне ки обшим 8 сотиқ заминай боз 2 сотиқи дигар отделни дар ҳамин мобайн мусо барои ягон чи коридан, барои ягон зироатӣ.
дӯстони аз дарахтои навниҳол шудага аст бания ошхона ҳар як кадомаш отдельния хонаҳо ремонтҳои замонавӣ кардага аст обсветшам пасиани аст дӯстони аз хона срочно сум дар кошта бо хонара фурӯш намудия ҷош ҷои бениҳоят хуб аст ва хонаҳо дарошон бениҳоят калон аст ки 8 хона аст барои ягон оилаҳои калон хела вариантҳои хуба ина наворошро ҳамаша тамошо кунем баъд хулоса карда занг занем нархи хона мега $60,000 аст бадрони азиз бо кадоме ки мегирад арзонтар ва муомилаи хубам карда метиҳем бениҳоят ҷои хуб дорад ва ҳамаи вариантҳош хуб аст дӯстони азиз ки ай даст натед дар тирезаҳои пачка 4 рақам аст ки ай ҳамаи тарифи яктаи симкарта доранд якумаш мегафон билайн тисел ва вавилон ки ҳар 4 рақамошон кор мекунад агар одамони харидори конкретна бошанд мега соҳибш омада аз пеш бина мега як муомила ва муомилаи хуб карда метиҳем дар наздикиш донишгоҳ мактаб масҷид бозор мағозаҳо аптека банк ҳама чи дар пеша хай ламано ҷои зур аст дӯстони азиз хонаи 68 агар ягон маълумотҳои иловагии хони фаҳмида ин рақамошон аст ҳар 4 рақамошон кор мекунад метавонед ки дигар маълумотро гирена бо арихи об ба дуруни хона гузаштагӣ аст вариантҳои бениҳоят хуб маромад тамос гирем мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар поёни корвон назди мактаби нав гимназия пушти мағозаи 7 ахтар дуюм кӯча ёроҳи науда ҷош ҷои бениҳоят хуба ҳамагӣ 6 шотиқ замин маҳсулот дорад ки 7 хона кардагӣ тайёре ки калидорои дароз обсвет 2 кухни 2 ҳоҷатхона 2 бания 2 подвал обсвет доимӣ аст обанбор дорад дӯстони азиз яъне ки кӯча ҷои ҷӯйборча обравӣ дорад бозори корвон дар пешаш назди мактаби нав гимназия пеши мағозаи 7 ахтар дуюм кӯча роҳи нав обшӯ ҳама чиш дар наздикиш ҷои беҳтарин дарахтони мевадиҳанда дорад рӯи ҳавлии полни худ буручатка пеши хона навес дарони хонамаш ремонтҳои замонавӣ гирди хона полни худ маҳкама ва 7 дар дигар хона ки бениҳоят вариантҳои хуб барои оилаҳои калонам хела муносиба хай мактаб бозор масҷид мағоза банк ҳама дар пешаш ҷои беҳтарин нархи хона мегад 1,329,000 сомонӣ аст бадром бо арзонтара мешавад бо доллар кати $130,000 мега нархша арзон мешавад ин территория ҷош ҷои зуре бадром ҳамихел нархшон ҳамихел заминшон худаш қимата $130,000 мега бо арзона мешавад хоб ин ами рақамоша якумаш мегафон кор мекунад ва дуюмаш рақамҳои тисел аст ки нашам позитсияни кор мекунад одамоне ки конкретна харидор бошанд мега муомилаи хуб арзон карда метиҳем омода бинен ин нарха сурат бурвода наметавонед шумо яъне ки шумо рафта савдо мекунед ва муомилаи хуб мекунед ҷош ҷои беҳтарин ва заминшам кушод 6 шотиқ замин марамат ягон маълумоту иловагӣ агар хоҳем фаҳмидан марамат тамос гиред фақат хоҳиш мекунем ки лайкора гузорем ва силикаи навор дар ватсапи мо ба дилсаж кунем мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи 5 дар ҷамоати нури ваҳдат гуфтага аст деҳаи бои ту дашт ноҳияи 5 ҷамоати нури ваҳдат деҳаи бою дашт ҳамин хел маълумот дӯстони азиз ҳамагӣ 8 шотиқ замин маҳсулот дорад ки 14 хона кардагие ки обсветш ҳастай ҳоҷатхона ошхона бания дорад кухни бания дар дуруни хона аст 2 комнаташ мегад паталокҳо шудагӣ аст бадрони азиз хобхонаҳо монтаж кардаги аст бо чӣ гӯем яъне ки бо сими миси кардагия мегад хеле симои алиментиро расходи обшим бисёр кардагия шкатрош кардагӣ ҳастай ҳуҷҷатош 100% замини обия мегад гирдаш маҳкам ва хоб дӯстони азиз хона хай гӯем ки ремонтуш камтар нопуррай хона проектҳои расистки мега соҳибшон просто ай хонаро барои хушон кардиян не ки бо ай территория Москва мега хона харидем ин хона намхел дига монда яъне ки хонаро барои хушон кардиян ай Москва бо хона харидем иҷа монда ҳамира бо фурӯш намудиян нархи хона мега бениҳоят арзон 150,000 сомонӣ аст бадрон ки ин хел нархода намеёбен бо ҳамира ягон сум дига арзон мекунанд 150,000 сомонӣ дар территорияи ноҳияи 5 замини обӣ ҳамаи шароитош муҳайяи хона уже қариб ки 80% омода хоб якум рақамошон рақамҳои Россия аст позитсияни кор мега ахираш 82 ва дуюм рақамошон инашам номери Россия ахираш 36 имо WhatsApp дорад дӯстони азиз
агар ягон маълумоту иловагӣ хоҳед фаҳмида рақамошуда занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳанд. ин хел хонара ай даст натиҳанд, маромад занг занед. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. панҷум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Гулписта гуфтага тарафи ваданасос мешавад. ай ваданасос мегӯяд примерно як 5 километр дига то хонара роҳ аст. Бадрон хонаҳои временка дорад шаҳри Душанбе, Гулписта, тарафҳои ваданасос, камтар ай шаҳр берун ай. ҳамагӣ 4 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хонаи временка кардагӣ аст. Бадрон азиз, дар инҷа обсе чамаса гирдашда одамо зиндагӣ доранд. Хай хонаи коробка медори хай бо зиндагӣ, яъне ки хонаи временка обшим ремонтша мекунем. нархи хона мега 64500 сомони аст. Бадрон бисёри бад не, ягон сомша арзон мекунад. 64500 сомони. Бадрон ай шаҳр берунтар ай камтар. Тарафи ваданасос як 5 километр берунтар. тарафи части 3502 гуфтагааст соҳибуш. Неки бисёр арзон намешавад. кадомтон агар ки харидори аниқ ки бошед, рақамош расай, рақамои мегафон кор мекунад, метавонед ки дигар маълумотша гирем. агар рақамошро кор накард, ё ки дар ҳамин рақамошро имо баста, ё ки смс нависен, ба шумо атфет метиҳанд. лайкора фаромӯш накунед, навора палисаш кунед ва кадом намуди ки хона, замин ба шумо ки лозим бошад, ё квартира дар комментар насед, аз кадом территория мо дар видео оянда ёфтам, агар якум шумо да пешкаш мекунем. ва ягон хонаи фурӯшӣ дошта бошед, хоҳед рекламада мондан, маромад рӯй кунед, мо видеода ҷош мекунем, фурӯшда мегузорем. шашум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар ҷамоати Уртабоз гуфтагааст, пеши мактабда. ҷош ҷои хуба мега маҳаллаи хуба, маҳаллаи Уртабоз пеши мактаб обсвет аниқ дорад. гирди хона пол ниход маҳкама, ду дар хона дорад. Бадрон азиз, зиёда ай 2 сотиқ мегад замина, хай заминаш майдатар, хона хай ремонт штареда барои зиндагӣ мешавад ва як тарига ҳоҷатхона дорад. гирди хона маҳкам, ду дар хона, 2 сотиқ замин, як ҳоҷатхона обсвет, нархаш 65000 сомони аст. Бадрон азиз, бо арзонтара мешавад. кадом одамое ки сумшон агар кам боша, агар аз ҳамин территорияи шаҳри Ҳисор хонахар ки боша, ина ба шумо вариант 65 таша мега бо хай агон сум арзон мекунад. бо хай худтон занг зада пурсед. ин ҳамин рақамошон мегафонаи позитсияни кор мекунад. хона хай рангу бор кардага треза дар дорад. ягон маълумотои иловагиша метавонед ки аз рақамои поёнбурда гирем ва мо навора давом медиҳем бо квартираи арзон аз Душанбе ҳаст. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатии мо аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт, дар райони Фирдавсӣ, дар колхози Россия гуфтагааст, тарафи прокат Москвич. як хонага квартира, дӯстони азиз, дар якум ошина қарор дорад, 24 квадрати метр. неки хай квадраташ майдаке, неки нархи квартира арзон, ҳамаи шароитош муҳайяй. об свет дорад, термис дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ремонти хона беҳтарин сифата. Бадрон азиз, нархи квартира 150000 сомонӣ. неки илтимос мека беҳуда занг назанед, квартира бисёр арзон намешавад. илтимос кардага дӯстон азиз, ин маълумоти соҳиби хона аст, барои шумо фаҳмида гирем. 24 квадрат, территорияи райони Фирдавсӣ, колхози Россия, прокат Москвич. фақат одамони харидори кам кардан боша, мега ягон сом муомила мекунанд, гап мезанем. нагуфтем ки дом чанд ошонае чӣ хеле. Баъдон инаша маълумоташа ай худашон мегирем. фақат барои одамони харидор, дӯстон азиз, метавонем ки тамос гирем. рақамошон мегафон. агар ҳамин квартира савдо нашуда боша, метавонем ки савдо карда гирем. дар имрӯза навора ҳам квартираҳои фурӯшӣ ва хонаҳо буд. то видеои оянда худони габонамаи шумо.